Баъзе ривоятҳо меояд, ки вақте назди Парвардигораш рафт Муҳаммад, Аллоҳ гуфт: вақте ки дӯст пеши дӯст меояд, як ҳадяе меорад. Эй Муҳаммад, ту назди Парвардигорат омадӣ, чӣ ҳадя овардӣ? Чӣ ҳадя дорӣ? Ҳабиби Худо мегӯяд, гирён шуданд ва гуфтанд: ягона ҳадяе ки, Парвардигор, ман пеши ту овардам, ин гуноҳи уммат ҳаст, ин гуноҳи умматонам ҳаст, ки овардам. Парвардигоро, гуноҳҳои умматони маро бахшида кун. Ин ягона пешниҳоде ки ман дар зоти ту дорам. Ҳамон уммате ки имрӯз занаш сара луч кардасту мардаш тӯй ба тӯй рақс карда гашта истодааст, ана ҳамин уммата пайғамбари Худо мегӯяд: вақте Аллоҳ аз ман пурсон кард, ки чӣ ҳадя овардӣ, гуфтам: гуноҳи уммат овардам. Худои, ҳамира бо фазли худат мағфират кун. Ин бузургӣ аз моҳи Раҷаб ана ҳамин аст, ки меъроҷ дар ҳамин шаб сурат гирифтагӣ аст, дар шаби 27-уми ҳамин моҳ.